Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали мо. Имрӯз мехоҳам ки бо як хабари бениҳоят зарур, бо як хабари бениҳоят шум ба шумо муроҷиат кунам. 2 сентябри ҳамин сол духтараки як шиноси наздикмон 22 солаи Маҳфуза хонум дора, дар шаҳри Екатеринбург зиндагӣ мекунанд. Дар ҳамин шаҳре ки мо зиндагӣ мекунем, ай хона баромада дигар барнагаштай. Ҳамин духтара гум шидагиай 22 солаи соли 2001 таваллуд дошт. Исмоилова Маҳфузахон Абдулманоновна ай хона баромада гуфта ки пеша дугона мирам, дигар барнагаштай наёмадай. Оз дар Екатеринбург ҳама политсия, волонтеро ҳама Маҳфузахона кофтеста, лекин то ба ҳол ягон хабар нест. Ай Маҳфузахон, агар шумо ҳамин духтарака дар ягон ҷо дидагӣ бошен, ягон кас ё ки дар борааш ягон чиз шунавидагӣ бошен, илтимос дар рақамҳои дар болои экран будагӣ нависен ё ки занг занен. Қадрш 1.50 хеле мӯи сараш сиёҳак, духтараки харобак. Илтимос духтарҷоно, модараш як ҳафтае ки об айгулуш намегзара. Одамое ки фарзанд дошта бошен, шумо ҳам падару модар бошен, мефаҳмен ки чӣ хел қин ай падару модараш давози, чӣ хел сухтестанд. Дарди фарзанд, дарди доғи фарзанд ай ҳамада гарон ай. Худоҷон ягонтаи шумо дарди доғи фарзанда набинен. Дар ҳар куҷое ки бошен Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Маҳфузаҷон, дар куҷое ки бошӣ бачам, хуҳарҷон, ба хонатона баргард биё. Ай худат хабардор ки падару модарат, бибит, ҳамаи наздикот раитра интизоранд, ҳама тура кофтестай ҷони ман. Баргашта биё. Худоҷон дар мӯи сарат хор назана. Аллоҳ нигаҳбонат боша. Дӯстони азиз, боқӣ дар амони Худои таоло бошен. Ба кӯмаки шумо эҳтиёҷ дорем. Дар рақамҳои дар болои экран будагӣ нависен, агар ягон хабаре дошта бошен дар бораи Маҳфузахон.